шумо барномаи хабари радиои озодиро тамошо доред. Палатаи савдои Амрико Тоҷикистонро дубора ба феҳристи 24 кишвари дунё ва watch list ворид кардааст, ки дар он ҳуқуқ ба моликияти зеҳнӣ риоят намешавад. Дар гузориши тоза ин палата гуфта мешавад, ки дар Тоҷикистон аксари идораҳо аз ҷумла ниҳодҳои давлатӣ аз барномаҳои дуздӣ истифода мекунанд. Абдулло Ашуров ҳамкори мо ин мавзӯъро пайгирӣ кард ва ҳоло дар паҳлӯи ман аст. Салом Абдулло, нахуст мегуфтӣ ки чаро исми Тоҷикистон дубора ба ин рӯйхат бозгашт ва манзур аз барномаҳои дуздӣ чи аст? шаҳло тавре палатаи савдои Амрико дар гузориши хеш навиштааст, исми Тоҷикистон соли 2017 шартан аз ин рӯйхат берун шуда буд, ба ваъдаи он ки Тоҷикистон ислоҳот ҷорӣ карда моликияти зеҳниро ҳифз ва ҳуқуқи муаллифонро муроот мекунад. Аммо палатаи савдои Амрико мегӯяд, дар кишвар дар ин муддат ислоҳоте сурат нагирифт ва ҳама ширкату идораҳо аз ҷумла оҷонсиҳои давлатӣ дар Тоҷикистон барномаҳои бидуни муҷаввиз ва ё ба пуррагӣ ва ба истилоҳ пиратӣ истифода мекунанд. Дуздӣ ба он маъно аст, ки ин барномаҳо расман харидорӣ нашуданд ва рамзҳои муҷаввизашон рахна шудааст. Абдулло, ворид шудани исми Тоҷикистон ба ин рӯйхат чӣ паёмад дорад барои кишвар, барои Тоҷикистон? дар гузориши палатаи савдои Амрико гуфта мешавад, Тоҷикистон аз чораҳои муассире кор намегирад, ки истифодаи барномаҳои дуздӣ дар идораҳои оҷонсиҳои давлатӣ пешгирӣ кунад. солҳои тӯлонӣ дар watchlist ва ё кишварҳои поймолкунандаи ҳуқуқи моликияти зеҳнӣ боқӣ мондани Тоҷикистон хатари зери таҳрим қарор гирифтани кишварро бештар мекунад. бар замми ин истифодаи барномаҳои бемуҷаввиз эҳтимоли рабуда шудани иттилооти муҳим аз ҷумла сирри давлатиро низ зиёд мекунад. Яъне чӣ гуна, Абдулло? шаҳло тавре мутахассисон мегӯянд, вақте барномаҳои компютерии иdoravu оҷонсиҳо бемуҷаввиз ҳастанд, онҳо дар баробари вирусҳо осебпазир мешаванд. яъне як вируси оддӣ низ метавонад маълумоти муҳимро дуздида дар ихтиёри ҳакерон қарор диҳад. заъфи дигари корбарони компютерӣ дар Тоҷикистон ба гуфтаи барномасозон ин аст, ки корбарон зуд ба сомонаҳои порнографӣ ва ё мазҳабӣ медаромаданд. мутахассисон мегӯянд, ки ин қабил сомонаҳо маъмулан лонаи вирусҳо ҳастанд ва даромадан ба чунин сомонаҳо компютерро зуд ба вирус олуда месозад. акнун фаҳмо шуд. Сипос Абдулло барои суҳбати фарогир.